Субҳ бахайр, мардуми шарифи Тоҷикистон. Номи ман Аюб. Насиб боша, имрӯзам эфир даем ба факту далел. Нахе мемонам, гӯш мекунем ва мнение худмона гап мезанем. Кӣ будани группаи бисёри экстремистҳо ва наҳзатиҳои террористҳои запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федерация, кроме Европа. Чӣ хел ки шумо гуфтесен, Исоқов Аюб тамоми чиро дорӣ, қариб 2 сол мешавад имрӯз пага. Ба факт далел ишон гуфте, Исоқов Аюб. Имрӯз ба як хулосае меоем, ки и ҳаромзодо чӣ мехоҳанд ва суханҳое ки задагӣ ҳастанд, бовар кунед, дар ягон ҷо рост намеяд. Ё на ақл дорад, на тамиз. Ранги Абдуллои Нурӣ ва Қувватов. Ё бетарбия ҳастанд. Қувватов ва Нурӣ тарбия надошт. Ё бесаводанд. Мефаҳмед? Ё дасти ростшон ай чап фарқ намекунад. Яке баромада имрӯз и шакало чун чӣ гап задисанд. Яке мо ба гуфтаи падари миллат фақат ба пеш, и собакоро фақат удар. Аввал плевать кардан дар аст, баъд дар лицо. Агар мо якҷоя бояд бошем. Ман имрӯз 18+ аст, ман мемонам, и лаънатиёро гӯш мекунем ва медонем, эфирда чӣ кор мекунем, мнение худмона гап мезанем. Кӯшиш мекунем, ки як ҳафта вақт ҳаст, ҳар рӯз эфир мебурем. И собако қариб омадагӣ аст. Дар охири гапам чӣ гуфтанӣ ҳастам? Муҳаммад Иқболи чумо, Худо лаънатат кунад, Худо падарта лаънат кунад. Намебахшумад. Именно ман худам ай номи худам гап мезанам, намебахшумад. Чӣ туҳматҳое ки зидди Исоқов Аюб кардӣ. Худо лаънатат кунад. Туф на тебя, собака ты. Мырай, Рустам, муттаҳам, бенанг, беномус, лаънатӣ. Лаънат ба ту, ҳаромзода. Лаънат ба ту. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Аётон набуроред. Соатҳои 8-и бегоҳӣ бо вақти Москва.